ҳаштуми мард на ягон чи падарка кардан ҷоиз нест. ҳатто олимо ба дараҷаи куфрш мебаранд. касе падарка мекуна бидонаву бо бикуна ба дараҷаи куфрш мебаранд, зеро ин ки ҳаштуми мард рӯзи озодии занҳо аз ҳиҷоби шаръӣ ҳаст, яъне ки рӯзи кофир шудани занҳо аст. имрӯз ҳар касе ки як занака табрик мекуна барои ҳаштуми мард ки муборак шавад рӯзи идат, маънош ҳамин аст ки муборак шавад кофир шуданат, ки ту дар ин ҳаштуми мард кофир шудӣ. дар ҳаштуми мард ҳиҷоби шаръиро аз сарат партофтӣ. дар ҳаштуми мард ту муртадда шудӣ. дар ҳаштуми мард аз ислом рӯй гардонидӣ. дар ҳаштуми мард аз қонуни аллоҳ рӯй гардонидӣ. аз ҳаштуми мард ту аз як муваҳҳида будан берун шудӣ. маънош ҳамин аст ҳаштуми марда. барои ҳамин хотир дар ҳаштуми мард ҳеҷ касеро на табрик бикунед ва на тӯҳфа битиҳед ҳадия ва на ҳеҷ чизи дигар. ягон чизшо натиҳед, зеро ин ки аз эҳтироми онҳо дида эҳтироми шаръ болотар аст, эҳтироми эмони хутон болотар ҳаст. аз мон он занҳо хафа шавад андеву, лекин шумо эмонтон аз даст натиҳед. барои ҳамин хотир ҳеҷ гоҳ на таъфашон бикунед, на табрикшон бикунед, ҳеҷ чиз не. агар ки таъфа кардани боша ҳамчун як хоҳари исломӣ як чиз, масалан барои ҳаштуми мард не, барои як чиз дигар як вақти дигар як тӯҳфаш бикунед. аммо инро бигзорам ки ҳаштуми мард наметавонам бо даҳуми мард понздаҳуми мард ман аками тӯҳфаша баргардонам. дар ин сурат ҳам гуноҳ асту маъсият аст ва дараҷае гуфтум чӣ таро гуфтум ки баъзе олимон ба дараҷаи куфр расондагӣ аст ки инсон кофир мешавад. зеро ин ки агар асли воқеиро ҳам бигирӣ ҳамин тавр ҳаст. зеро ин ки рӯзи кофир шудани зана табрик мекунӣ, гӯё ки аз зан кофир шудагист, ту табрикш мекунӣ ки муборакат бишава кофирӣ, яъне ки хурсандӣ мекунӣ. барои ҳамин хотир аз ин масъала бисёр мутаваҷҷеҳ бошен ва бисёр дур бошен. имрӯз дигар мардами мо номи дигараш мемонад, гӯё рӯзи иди модарон, иди занову намедонам чӣ чӣ. ҳама ин дурӯғай, ҳамаш дурӯғай. ягона ин иди кофир шудани занҳои муртадда ҳаст. ин иди кофир шудан рӯй гардонидани занҳое ҳаст ки ҳиҷоби шаръӣ фармони аллоҳро қабул накардан ва демократию ва озодии аз ҳиҷобашон эълон карданду шармандаву шармсор шуданд ки то имрӯз хору залила шудагӣ ҳастанд ки мебинӣ шумо ки ба мисли қанфити пӯсткардагӣ барӣ ҳар кас метавона нул мезанашон. сабабаш ана ҳамин ҳаштуми мард буд. сабаби ана ҳамин беиззатии занҳое ки имрӯз беиззат шудагӣ ҳастанд ана ҳамин ҳаштуми мард аст. то пеш аз оне ки ана ҳамин ҳаштуми марда инҳо ҷашн бигиранд, инҳо иззат доштанд, инҳо модар буданд, инҳо ҳамчун як фарде аз ҷомеа ва заводҳову инсонбарор буданд. баъд аз оне ки ин чиза ҳаштума ид эълон карданду муртадда шуданду аз ислом рӯй гардониданд аз аҳкоми динӣ, имрӯз бибинед ки ин заводҳо ҳама заводҳои хитоию браку намедонам ҷазир шудагӣ аст ки як фарзанди соз таваллуд карда наметавонад. фарзандам таваллуд кард ба мисли худаш бо ҳаштуми мард табрикнак аст ва ба мисли худаш боз аз шариат дур аст, ба мисли худаш як ҳайвоне ҳаст ки дар рӯи замин зиндагӣ мекунад. чӣ тавре ки аллоҳ таборака таоло мегӯяд ки улоика каланъам бал ҳум адал, инҳо ба мисли чорпоҳо ҳастанд, балки аз чорпода бадтар ҳастанд. аллоҳ таборака ва таоло ин касоне ки аз дин рӯй мегардонанд, касоне ки маъсияту гуноҳ мекунанд, кофирҳоро мегӯяд ки бал ҳум адал, аз чорпода бадтар ҳаст. ба мисли чорпо аст, лекин мега аз чорпода бадтар ҳаст. фаҳмо? дар ин хотир дар ин масъала бисёр мутаваҷҷеҳ бошед ва аз ин дур бошед ва парвои хафа шудани касеро накунед, балки динтона аз ҳама хафагӣ ҳамада боло будонед ва боло бишуморед ва ҳамин сабта иншоалло дар пеши касоне ки аз мусалмонҳое ки ҳамроҳтон ҳастанд барошон бигзоред то ин ки бишнаванд